Бия би. Эй, як кас неста, як гулу чулам неста, ки ҳамин бугӯй, ки бира мардума файрод кунам. Як кас нест. Нонхӯрӣ файрод куна, эй. Ҳоли як рӯз набоша, нимҷа пури одамай. О! Мугамбо! Эй, инҷа биё. Бадав! Бадав! Лабай, ака. Чо кайси дар уҷа ту? Оно хӯракҳое ку. Ҳа. Ҳали мечинӣ, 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 дуруш як чи мебуроя, хушрока ранги севай мехӯриба. Ба хӯрдӣ ягонта? Не. Нах, ҳарчи ҳарчи нах, мара гӯш кун. Ҳа. Мугамбо. На. Ҳамин рӯз ман Ҳа. дар хонаам нон дорум. Ҳа. Маърака кардам. Ҳа. Ман мегӯм, ака, ту бо як бачаи баақлтар. Ҳа. Бира маҳалла. Ҳа. Одамои маҳалларо, мардуми маҳалларо ҳамаро ҷаҳд кун. Ҳа. Бу ки биёянд маърака нон бихӯранд. Ҳа. Ин рӯз нон дорум. Ҳа. Мешава? Ҳамара хонаи шумо нонхӯрӣ. Ҳо. Ҳоли инҷо омадам ку, гудако гуфтам, ки як хӯрана қадар хариде, роста? Дидӣ? Гудако дидан. Ту надидӣ? Надидам, шунидам. Ура ман кишту медони чанд кило буромад? Ҳа. 50 кило гӯшт дод. Акаҷон. Ҳо. Бахшиш, пеш ай маърака рафтанам як чира пурсум бабрам. Чира? Хоб, шумо Ҳа. гӯспанда кишти, 50 кило гӯшт кард. Ҳо. Хоб, маъракара мекунӣ, сабаби маъракара метавонӣ ки мара фаҳмонӣ, акаҷон? Оҳи, ҳаминам тура бифаҳмонам. Ҳа. Мара гӯш кун, Мугамбо. Ҳа. Лекин ҳеҷ кара нагӯ. Не, намегум, намегум. Ҳамин дар паспортум Ҳа. номум хар буд. Ҳа. Ҳа. Қучқора мерем. Ҳа. Мардуми маҳалла Ҳа. ҳама каса мехӯранд нона. Ҳа. Баъд як дуо мекунанд, нома алиш мекунем. Ҳа. Хар буд, худтик мемонам. Бо чӣ механдӣ? Охи, акаҷони ман, тия мардо ки капакалу ҳозиам қалат кор намекунанд. Аки, ту бо як девона бо мара гап ёд метӣ. Охи, гӯш кун мара. Ҳа. Номит хар буда, Ҳо. хутик мондӣ. Ҳо. О, ту фикр накардӣ, ки Ҳа. як сол пас хутик бо хар мешавад?